фарзанди ман дар сағирахона калон шавад. Почата мебире неки нахоҳӣ гуфт, як ҳафта пас ман ҳам нобино, шавҳарам ҳам нобино. якум ҷарроҳӣ ман медидим, як чашм қатӣ. Ман фарзанди калон надорам. Ман бояд мубориза барам. Нобино шидагиам. ояндаи фарзандама мехоҳам. ин субҳ муроҷиати як марди маъюб ки аз ҳарду чашм ва як пои равон маҳрум аст, мо кормандони сомонаи оиларо маҷбур намуд ки як маротиба ба аёдати эшон биёем. ғафуров амиршоҳ ҳанӯз 57 сол дорад. ӯ бо сари баланд соли 1982 албатта бо дуои падару модар ба муғулистон барои адои хизмати модар ватан рафт ва баъд аз он ҷо ӯро ба дараи шиндари афғонистон роха доданд. ҳангоми хизмати аскарӣ худ аз худ чашмони амиршоҳ ғафуров хира гаштанд ва баҳри табобат ӯро ба беморхона интиқол намуданд. амиршоҳ ғафуров ба беморхона ба назди духтурон рафт. духтурон дар чашмони ӯ хирагиро таъсири радиатсия номиданд ва гуфтанд ки чашмонаш нобино мешавад ва ӯ хост қасди худкушӣ намуда худро аз байн барад, вале наздиконаш ӯро аз ҳалқаи дор берун оварданд. ӯ маҷбур шуд ки ба идораи сомонаи оила занг бизанад, биёед якҷоя аз дарди эшон огоҳ мегардем. ман ғафуров амиршоҳ ибодович соли таваллудам 1964. ман соли 84 баъди хизмати ҳарбия адо карда омаданам 6 моҳ пас нобино шидагиам. вақте ки ман нобино шидам, бурдан окулисти ҳамун ноҳияи вахшда гуфтанд ки ин модарзод 12 сол пеш шидагиа. ман рости аламам кард. ман ҳуҷҷати ваини билет дорам ки палевои почта хизмат кардам. нишон додам праваи ронандагӣ водительски карточка ҳамун пур кардагия нишонаш додам. ҳайрон шуд. ман барои ин ҷавоб метии ҳадама гирифтан қараволо оварданд. қараволо оварданд, ҷарроҳӣ карданд. баъди якум ҷарроҳӣ ман медидим, як чашм қатӣ. баъд ҷавоб додам. гуфтанд рафта 2 моҳ меисти, баъди 2 моҳ омада дуюмша ҷарроҳӣ мекунем. баъд абхот кардан, профессор Роза Исаковна гуфтаги абхот кардан. ҳамин чашми ҷарроҳӣ кардагида овча пайдо шуд. ҳамун овчаҳоя кафондан дар кор ки ғам метиҳанд. овчара кафондан ман тамоман надидам дигар. сеюм ҷарроҳида карданӣ шудан, чашм айҳат берун биромад, рости намондам карданӣ. хар рости баъд биромадам, ҳамунҷа профессор Матлабшоев буд. ҳамун вақт дар рухсатӣ меҳнатӣ будиянд. омадан гуфтанд қатӣ шумо ма як суҳбат кунам мумкина? ман марҳамат. бурдан кабинетшон шиштем суҳбат кардан. гуфтанд ҳамин таърихи нобиноӣ аз чӣ сар шуд? ман устод, ман ҳамин хел ман хизмат кардагиам. ман баъд нобино шудам, ҳамин хелам хел. гуфт хизмата чӣ? ман механик водитель, техникое ки ҳай мекардам, ҳатто ҳамаи ҳамон атомни приспособлени буд. ман разведка хизмат кардам. мисол ҳамун вақтҳои ҷанги хонусое ки дар афғонистон мерафт, мо ҳамода разведка рафта ракета подключат мекардем. аз хизмат омадам, ман соғ саломат омадам аз хизмат. як рӯз худ аз худ сарам хам ремонт карда, аз ҷом рост шудам, сиёҳи чашм дар ғалтид маҳкам шуд. қисмат буда ман 2 сол дар хона шудам, ҳатто безор шудам аз зиндагӣ ва худкушиам даст задагиам, рости қапидагиам. дардама ягон кас намедонист. инҷа мерафтам дига хел, унҷа мерафтам дига хел. ҳеҷ кадомаш ягон ха аҳамият набуд. маҷбур шудам вазорати тандурустӣ биромадам. гастрологияда бировардан, тасдиқ кардан, ха дардама исбот кардан, истискан ҷарроҳӣ ҳамаша кардан, омадам. амиршоҳ ғафуров дар замони худ паҳлавоне буд ки бо як даст кӯҳро талқон медод, вале имрӯз оҷизу нотавон шуда мондааст. ӯ дигар наметавонад пеши пояшро нигоҳ кунад. муддати зиёд аст ки амиршоҳ дар ҷойгоҳи беморӣ хоб аст. рӯзе ки дар пояш дарди ҷонкоҳ пайдо шуд, духтурон тавсия доданд ки аз сабаби саломатии хуб надоштанаш хуни организмаш ғафз шудааст ва агар як пояшро сари вақт набурад, мурданаш ҷой дорад. амиршоҳ маҷбур шуд ки як пояшро бурида зиндагиашро идома диҳад, аммо ин дарди ҷонкоҳ
ба пӯи дигараш низ асар кардааст. вазъиятам бад шуд. дар ҳаминҷа ҳамсоё гирифтам бурданам мошин қатӣ ҳамун приёмпакҳои шаҳри ҳисор ҳамунҷа рафтан гуфтанд ки ихел заҳпора клизма мекунем истиска дила экг кардан як таблетка додан парто дар омадам клизма кардан ашкам хун сар кард як укол кардан почам қач шуд ҳамин рафтор ҳамин хел шуд ки чилико кор накард як соат онҷа молиш кардан ба як азоб поча кор дар омад хабанави раҳ гаштам хестам омадам хона ҳам омадам як ҳафта дар он хун рафт нашуд ҳамин поча 4 чилик аз кор биромад ях кард айраҳгардӣ мондам ҳамун рӯзе ки тайёр карда ҳамун шаб саҳараш профессор омад гуфт чӣ хел ҷарроҳӣ да тайёрим ака мана ҷарроҳӣ мекунем ба ин поча чӣ хел кунам почая дид чува гуфт нагуфтен ӯ врачая ҷанг кард гуфт немедленно доплер рентген да бурдан харостид дидан ҳамунҷа истист кардан гуфтанд ки поча ай кор мондаги раго маҳкам шудаги якум ҷарроҳӣ кардан рагора пробиват кардан сим зада тоза кардан раг пайваст кардан сар додан поча хун гардиш накард профессор султонов омад дидам гуфт бародар хоҳӣ ки зистан болои зану фарзандат да почата мебире не ки нахоҳӣ гуфт як ҳафта пас дила да кора мекуна гуфт ба ин дунё падруд мегӯӣ ман чӣ гӯям ман нобинои мана дидесе на ҳеҷ илоҷ надорам ман маблағе надорам ки шумо да тим ҷарроҳитон ҳамин хел главврачи медгара доктор омадан гуфтан ҳамин хелӣ омадан дидан главврач супориш кард ки ҳамаша ройгон кунӣ бор дар 25-26 соли ҳамин ҷарроҳӣ кунем аввалин ҷарроҳӣ ки кардам ҳамин успех омадагия матра ҳеҷ вақт намепартом нигоҳ мекунам зери назорат мегирам бечора кардеста ҳозир ҳамун касал дар ин почаам гузаштааст ҳозир ҳамин поча 15% то 20% кор накардиста ҳамин раго раҳ гардам дард мекунад мисол омада шинам биёд дард карда меистад ман муроҷиат мекунам сардухтури беморхонаи шаҳри ҳисора зав поликлиникаша муроҷиат мекунам ягон чи нест ман ҳамун капеля нагирам умуман дард аз баданам гум намешавад хор рафтан наметонам асаб меҷиқад жулудка кор намекунад дастҳо кор намекунад ҳамун капеля ман якта мегирам 10-12 рӯз мегардам ман дар назди шумо мисол ман дард алама шумо ба гуфт додам ягон ман фарзанди калон надорам кӯмакрасон бошад оилам гурӯҳи як маъюб нобино фарзандам 7 сола 400 сум худам нафақа мегирам 500 сум оилам нафақа мегирад ва пули барқ тиям канализатсия тиям зиндагӣ ва хароҷот кунам либоси мактаби кӯдакама харам чӣ кор кунам манам ихе аҳвол шидам кӯмакрасон не барои ҳамин ман муроҷиат мекунам ба тамоми ҳамин чизои кӯмакрасон ки мара кӯмак кунам ман ай ҳамин пом намонам ман бояд мубориза барам фарзанд дорам мехоҳам ки дар оянда бинобар ҳамин бепадаро сағираҳона аз намехоҳам фарзанди ман дар сағирахона калон шавад мехоҳам ки худам бошам тори сарашда тарбият кунам ояндаи фарзандама мехоҳам ҳамина калон кардесем бигзор оянда моро ҳамин дастгирӣ кунад моро сарабонӣ кунад даки як пома аз даст додам майли не ки инаша намехоҳам аз даст дидам خدایا امر قسمت این که گشتم نابینایی چشم
به قدر چشم شهلایم کنم جان را فدای چشم. من غفار و محبوبه همسر همین کس می باشم. از شمایان سخاوتمندان التجا دارم که برای شوهرم کمک مادی رسانیدان، برای آنکه این پایش هم از دست ندهد. کوشش میکنم که به خاطر فرزندانم شوهرم به سر من صحت سلامت باشه. خیرخواهان، سخاوتمندان، صاحبکاران برای جرای همین شوهرم که پایش را از دست ندهد کمک مادی رسانیدان. هر ماهش برای سلامتش 1000 سامان 1,500 سامان میره. بغیر از این باز من تاکسی راه میکنم. من هم نابینا، شوهرم هم نابینا، یک نفقه چیکار کنم؟ پرشانم، خورانم، با کی کنم؟ اگر من بینا میشدم به هیچ کس مراجعت نمیکردم. خودتان خلاصه برتان کمک کنتان. سخاوتمندانی غمخوار و مهربان. کمک میطلبم، کمک پولی مالی که مثل من همین پاچم را از دست ندیم. تشکیلات و جمعیت‌های مربوطه افرادی که در راه حق خیر کردن می‌خواهند خواهش می‌کنیم که این مردی در چارسوی زندگی حیران و زار مانده را نجات می‌دهیم.